Fighting out of the red corner. 155.5. Let's go! Салом дӯстон ва мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, агар хоҳед ки видеоҳои мо тез бароянд, пас ҳатман дар телеграм-канали спонсории мо обуна шавед. Силкааш дар комментария ва шумо либоси пойафторҳои босифатро пешкаш мекунанд. ёдовар мешавем ки эфири муҳрибаи Нурулло Алиев ва Ҷо Солекиро метавонед аз телеграм-канали мо ёбед ки силкааш дар комментария ҳаст. дар Лас-Вегас дар аренаи UFC Epix рӯзи якшанбе турнири деринтизори UFC Fight Night 2049 баргузор мегардад. ташкилотчиён ваъда медиҳанд ки бисёр як шоми фаромӯшнашаванда хоҳад шуд, алалхусус барои мо мухлисони Тоҷикистон, чун размкори мо Нурулло Алиев дар ин кадр бар зидди Ҷо Солеки аз Амрико рақобат мекунад. Алиев то ҳол мағлуб нашудааст, кӯшиш мекунад ки рекорди худро ҳимоя кунад. Солеки бошад ният дорад ки таҷрибаи гирифтаи худро аз UFC барои пирӯзӣ истифода барад. услуби муҳорибаи Нурулло дар актагон бо зарбаҳои пурқувват ва ҳамла бар ҳариф сурат мегирад. Солеки бошад бо рекорди 13.5 бо таҷрибаи устуворӣ ва қобилияти тоқат кардан ба шароит маъруф аст. ширкатҳои букмекерӣ бартариро ба фоидаи Алиев медиҳанд, аммо Солеки якчанд бор ҳамагонро бо тавонои худ ҳайрон кардааст ки бояд ба ин нӯбат гирифт. албатта ғолибияти Ҷо бар зидди Алиев имконпазир аст. ӯ як ҳафта пеш аз баргузории чорабинии муҳорибаро ба ҷои Янал Ашмус қабул кард. дар ягон намуд лагер омодагӣ ба муҳориба надидааст. Солеки аз ҳолати ҷисмонии худ дур аст, аммо Алиев баръакс хуб омода шудааст. вай беш аз як сол интизори бозгашти худ буд ва ҳоло ният дорад ки бо муваффақият ба актагон баргардад. фарз мекунем ки Алиев бо усули худ муҳорибаро барад, ба рақиб дар партер хувозмоӣ намояд. аз сабабе ки Солеки мушкилоти барба дорад, вай наметавонад фишори Нуруллоро бозурад. дар ин ҳолат имкони ғолиб шудани Нурулло дар партер зиёд аст. дирӯз пеш аз маросими вазкашии Нурулло бо командаш дар Инстаграм расм гузошта чунин навиштааст: кори бо команда ин қобилияти якҷоя кор кардан барои ноил шудан ба ҳадафҳои умумӣ аст. қобилияти интиқоли дастовардҳо ба кормандони ташкилот. ин сӯзишвориест ки ба одамони оддӣ имкон медиҳад ки ба натиҷаҳои назаррас ноил шаванд. мо низ ба ғолибияти Нурулло Алиев боварӣ дорем ва ӯро дастгирӣ менамоем. Нурулло ба пеш. рейтинги эсиҳат дар соли 2025. лига дар соли 2025 рейтинги нави размкоронро пешниҳод кард ки дар он варзишгарони тоҷик низ дида мешаванд. пас аз шикасти ахир дар мусобиқаи эсиҳат терминатори тоҷик Фаридун Одилов дар рейтинги дивизиони нимвазнӣ дар ҷойи панҷум қарор гирифт. Давлатманд Чӯпонов низ ба рейтинги эсиҳат дохил шуд. ҳоло дар вазни нимсабук дар ҷойи даҳум қарор дорад. дар ҳамон мусобиқаи декабрӣ дар Москав разкори дигари тоҷик Осимхон Раҳмонов пирӯз гардид ва бори аввал ба рейтинг дохил карда шуд, ки ҳоло дар сатри ҳаштум дар вазни сабуктарин қарор дорад. инчунин дар рейтинги вазни сабуктарин разкорони дигари Тоҷикистон Азам Ғафуров дар ҷойи аввал ва Ёқубов дар ин рӯйхат дар ҷойи даҳум қарор доранд. бояд қайд кард ки эсиҳат то моҳи декабри соли 2018 номи SCB дошт. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ хайр дӯстон.